Мегӯй? 68 лах. Опа. Ана бо гӯшт, гӯшти лахм 68 сомон. Бозори панҷшанбе бозор. Мана мо як давлати хоҷагию деҳқонӣ тараққӣ карагинда зиндагӣ карсодем, аммо коронавирус худо хоҳад моя бевай намонад, гушнагинда намемонад. Иншоаллоҳ. Қавурғаво чане? 30. Шӯрбова. Мана ҳасибои истеҳсоли Тоҷикистон. Аниқтараш компанияи Файзи Расулу Азизӣ. Сервилато чанд пуле? 25. Инаш 20. Мана ҳичи авай 16. А сервилатои московскиотон монданиш нест, як гӯшти хукаш нест халос. Мана сосискао, ҳасибо, ҳама чиз ҳаст. Сир. Сир чане? 20 сомон килограмм аша? Не, 25. 25 сом. Faqat o'zimizda olmaymiz. Maxsusi chi? Maxsus 20 so'm. 20 сомон. Mana сирокош кете ҳамаш несига ҳамаш свежий, тоза, нав. Mana hamma чиз ҳай инҷонда. Менда. Faqat pul нест халос. Faqat pul нест халос. To'pa to'g'ri. Rahmat.